ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Ин мавзӯъ бар ҳамаи зану мардҳои мусалмон хеле муҳим аст. Айнан барои ҳамин аз шумо хоҳиш мекунем, ки то охир хуб гӯш кунед. ғусл ва таҳорат ин дар рӯи замин чизест, ки ҳар хел қабул карда шудааст. Масалан, мо мусалмонҳо пас аз ҳоҷатхона баромадан албатта дастонамонро мешӯем, ё ин ки пеш аз ба сари дастархон нишастан, ё ин ки чизеро хӯрдан дар ҳолати истеъмол кардани хӯрок. Аммо одамони ғарб пас аз ҳоҷатхона баромадан ҳам, ё ин ки ба сари дастархон нишастан ҳам дастонашонро намешӯянд. Аммо мо имрӯз дар бораи одамони ғарб не, балки дар бораи худамон гап мезанем. ғусл ва таҳорат чизест, ки дар дини мо хеле муҳим аст. ба ин ҳам обозӣ дохил мешавад. шахсе ки ғусл карда мегардад, аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ поку тоза мегардад. Аммо ин чиз чӣ гуна карда мешавад? Акнун дар ҳамин бора гап мезанем. шахсе ки ба нияти ғусл кардан, яъне ки обозӣ кардан дохили ҳаммом, бояд ба пои чап дарояд ва ба ризогии Аллоҳ ғусл карданро ният кардан гуфта, баъдан ду дастонашро то оринҷ шуста, баъдан авратҳояшро бо дасти чап шустанаш лозим аст. дӯстони азиз, мехоҳед ки нияти ғуслро бо тариқи забони арабӣ ва дар роҳи экран бар шумо гуфта гузарем. пас то охир хуб гӯш кунед. дар ҳеҷ ҷои бадан бояд наҷосат намонад. баъдан таҳорати намоз гирифта мешавад. бо дасти рост бо даҳон 3 маротиба об гирифта ғарғара мекунад. агар шахси рӯзадор бошад, эҳтиёт кунад, то ки рӯзааш нашиканад. баъдан бинияшро 3 маротиба бо об шустанаш лозим аст. албатта бо дасти рост об гирифта ва бо дасти чап мепартояд. баъдан тамоми аъзои баданашро шустанаш лозим аст ва бо тариқи панҷоҳаш байни мӯйҳои сарро бояд ки об гузаронад ва ҳамчунин гӯшашро низ. ва дар охир пойҳояшро шуста ба пои рост бояд аз ҳаммом барояд. фаромӯш накунед, худованд зоти пок аст ва покизагиро дӯст медорад. шустани либос ва барои тозагӣ оятҳо ҳаст. биёед назар ба ояи 222 сураи бақара мекунем. худованд мегӯяд: ва аз ту дар бораи ҳайз суол мекунанд, бигӯ: вай наҷосат аст. пас аз занон дар ҳоли ҳайз яксу шавед ва ба онҳо наздикӣ макунед, то он ки пок шаванд ва чун нек пок шаванд, яъне ғусл ба ҷо оранд. пас ба онҳо аз он роҳ ки худо ба шумо амр кардааст, яъне аз роҳи пеш ки тифл пайдо мешавад, наздикӣ кунед. ва дурустӣ ки худо тавбакунандагонро дӯст медорад ва покшавандагонро дӯст медорад. ва боз дар ояти 6 сураи моида чунин гуфтааст. назар ба сураи моида кунем. аллоҳ таоло мефармояд: эй муъминон, чун ба сӯи намоз бархезед, рӯй ва дастҳои худро то оринҷ бишӯед ва сари худро масх кунед ва пойҳои худро то шитоланг бишӯед. ва агар бо ҷанобат бошед, пас ғусл кунед. ва агар бемор ё мусофир бошед, ё яке аз шумо аз халоҷой биёяд, ё занонро мисос карда бошед, яъне ҷимо карда бошед ва обро наёбед, пас қасди хоки пок таяммум кунед ва аз он хок рӯи худ ва дастҳои худро масх кунед. худо намехоҳад ки бар шумо машаққате машрӯъ кунад, валекин мехоҳад ки шуморо пок созад ва бар шумо неъмати худро тамом кунад, то шавад ки шукргузор кунед. ва шахсе ки ҷунуб бошад, ғусл накарда ва бетаҳорат аз чанд чиз бояд дур бошад. якум, намоз хондан. дуввум, тиловати қуръони карим кардан. севум, ба масҷид даромадан. чаҳорум, эътикоф кардан. панҷум, каъбаро тавоф кардан. шашум, қуръонро доштан. ва шахсе ки ҷунуб бошад, рӯза гирифта наметавонад. дӯстони азиз, чӣ гуне ки бар шумо гуфтем дар бораи ғусл ва ба нияти ғусл бар шумо маълумот медиҳем ва гуфта медиҳем ки ғусл чист. нияти ғусл ин аст: навайту ан ахтасила ғуслан минал ҷанобати рафъан лил ҳадаси истибоҳатан лиссалати ва таҳоратан
للبدن وتقربا من الله تعالى. الله أكبر.